Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародаро, дар бораи моддаре ки дар шаҳри Қазоқистон бо се кӯдакаш дар байни раҳ монда буд, бачаҳои Қазоқистон дастгирӣ карданд. Ай ҳаматон миннатдорам. Акн номи ҳаматон нагирам, барое ки бисёре баъд занг задем, бисёре баъд ёрдам кардем. Хулосаи гапа бисёр намекунем, полни проблема ҳал шудагиай ва апа карочи соҳибоша ёфт, ҳамаашо ҷобаҷо кардем. Касе дар билети самолёт дар кор боша, номерои ма 810 88 88 676 ватсапда фақат нависен ки занг заҳем. Ободу сарбаланд бошен. Ман то рӯзе ки метавонам дар хизмати шумои мардуми тоҷик ва тоҷикзабон. Фақат дуогӯ бошен дар ҳаққи ман. Апа ҷош гарма 100% ҷош. Ака намешавад ки ман бишинам инҷа ному фамилияш ки буд, чӣ буд, номи бачааш чия, номи духтараш чия, ай ки ҷои Тоҷикистонай, фалон адрес. Шумо амиқаша фаҳмидем ки ҳамо апара дастгирӣ кардем, бо ёрдами бародарои Қазоқистон ҷо ба ҷо кардем. Чӣ хеле кардем, ай ки ҷо бурдем, чӣ бурдем, чӣ масраф шудагия, ира мо худмон медонем. Аллоҳи болои сармо. Ободу сарбаланд бошен.